гурӯҳи «Толибон» ки беш аз 3 ҳафта боз назорат бар Афғонистонро ба даст доранд, Мавлавӣ Ҳайбатулло Охунdzодаро раҳбари олӣ ва Молло Муҳаммад Ҳасан Охундро раиси ҳукумати нави Афғонистон эълон кард. Фаъолияти гурӯҳ дар бисёре аз кишварҳо, аз ҷумла Тоҷикистон, мамнӯъст. Мавлавӣ Ҳайбатулло Охунdzода 55-сола раҳбари ҳозираи «Толибон» ва Молло Муҳаммад Ҳасан Охунд 60-сола вазири собиқи корҳои хориҷӣ дар ҳокимияти қаблии «Толибон» аст. Забиҳулло Муҷоҳид, сухангӯи гурӯҳи «Толибон», 7 сентябр дар нишасти хабарӣ гуфт Абдулғанӣ Бародар, муовини аввал, ва Абдусалом Ҳанафӣ, муовини дуввуми раиси ҳукумат, Муҳаммад Яқуб, вазири дифоъ, Сироҷдин Ҳаққонӣ, вазири дохилӣ ва Амирхон Муттақӣ, вазири корҳои хориҷӣ таъин шуданд. Муҷоҳид афзуд, раҳбарон феълан иҷрокунанда ҳастанд ва мумкин аст дар оянда тағйирот шавад. Сухангӯи дигари «Толибон» Аҳмадулло Масеқ ба BBC гуфтааст, номи кишвар Амурати Исломии Афғонистон ва Охунdzода Амири Муъминон аст. То ин дам ҳеҷ кишваре ба эълони ҳукумати нав дар Афғонистон вокуниш накардааст. Аммо дар гузашта аз гурӯҳи «Толибон» хоста буданд ки ҳукумати фарогир ташкил кунад. Тоҷикистон низ хоҳони ҷойгоҳи шоиста ба тоҷикони он сӯи Ому шуда буд. эълони ҳукумати нав дар Афғонистон пас аз 8 рӯзӣ аз ин кишвар рафтани нирӯҳои Амрико ва 1 рӯз баъд аз иддаои ишғоли Паншир садо дод, ҳарчанд ҷабҳаи муқовимати миллӣ онро напазируфтааст. ҳанӯз ҳеҷ кишваре ҳукумати «Толибон»ро дар Афғонистон ба расмият нашинохтааст. ҳама мунтазиранд ки ҳайати ҳукумат аз кӣ таркиб меёбад ва рафтори гурӯҳ нисбат ба занону озодии баён чӣ гуна хоҳад буд. Ҷо Байден, раиси ҷумҳурии Амрико, гуфтааст барои ба расмият шинохтани «Толибон» шитоб надоранд. Вай рӯзи душанбе дар Вашингтон ба хабарнигорон гуфт, ҳанӯз фосилаи зиёде барои ба расмият шинохтани «Толибон» вуҷуд дорад. Русия гуфтааст, «Толибон» бояд ҳукумате ташкил диҳанд ки фарогир бошад ва ҳамаи ақвоми Афғонистон дар он ҷой ёбанд. Борис Ҷонсон, нахуст вазири Бритониё, тасмими ба расмият шинохтани «Толибон»ро маҳдуд ба амалкарди онон донист. Аммо кишварҳое ба мисли Канадаву Дания ба сурати ошкор эълон карданд ки «Толибон»ро ба расмият намешиносанд. Ин дар ҳолест ки то ҳанӯз ноамниҳо дар Афғонистон поён наёфтааст. баъзе аз гузоришҳо баёнгари он аст ки шаби гузашта набарди сангин миёни афроди ҷабҳаи муқовимат ва «Толибон» дар Паншеру Парвон сурат гирифтааст. Али Майсам Назарӣ, масъули равобити хориҷии ҷабҳа, гуфтааст, нирӯҳои онҳо шаби душанбе ба мавқеи «Толибон» дар Паншеру Андароб ҳамла карданд, аммо шарҳи бештар надод. «Толибон» ин иддаои ҷабҳаи муқовиматро тасдиқ накард. Билол Каримӣ, узви дафтари матбуотии гурӯҳ, гуфт, ҳеҷ гузориш аз ноамнӣ дар Паншеру минтақаҳои атрофи он нашр нашудааст. Дар ҳамин ҳол Абдулло Абдулло, раиси пешини Шӯрои олии мусолиҳаи миллӣ, гуфтааст, таҳмил кардани хостаҳо аз роҳи зур натиҷабахш нест. Доктор Абдулло рӯзи 7 сентябр дар паёме дар робита ба кушта шудани хоҳарзодааш, рӯзноманигори шинохта ва сухангӯи ҷабҳаи муқовимати миллӣ Фаҳими Даштӣ гуфтааст, аъмоли хушунату зур боис ба идомаи дарду ранҷи мардум мешавад. Бо ин ҳама «Толибон» талош доранд ки доманаи ҳокимияти худро густариш дода решаҳои онро қувват бахшанд. Феълан мушкили аслӣ дар баробари гурӯҳ ба даст овардани эътирофи кишварҳои ҷаҳон ва ба расмият шинохта шудани ҳокимияташ мебошад.